Anna mixdamırım şansım ete. Mehrem xoruq u gendli biyo. Çi var mı? Akıqta biyo 4-8 nagi. Chkhela ki Newton gufta sarkni. Салом алейкум тамошобинони гиромӣ, барномаи комментҳой ва мо чӣ комментҳои интересни буд ва меши чон ҷавоб дода ҳамура ҷавоб метаҳем ва гӯш кунем. Дар эпи тоҷик ҳозир гапи чап бениҳоят зиёд шуда буд ва бо камтара кам шудаса хиёл мекунем сабабаш кунковӣ накардани рептиҷеяй ва бачаҳако командаи рептиҷейда совет метавем ва муроҷиат мекунем ки сар кунем. Барои ки бо гапи чап хам бед. Ами репи тоҷик бе ҳунҳовӣ репи тоҷик нест. Ина як сол накофта будам, сабабша бинин чӣ гап нашуда буд, ягон гап нашуда буд. Не ки ҳоз бо кофтеса иши райхели гуфт, вай райхели гуфт, баъд бо интерес мешава. Баъд дар комментария бисёри вақт бачаҳако ман хитон накардам. Мегуфтанд ки ягон чизи ба маънӣ кунен, вақте ки чизи ба маънӣ кардем, чия шумо кардесен, батл ташкил кунен, хеле кунен, хеле кунен. Хай ҳоз бо қариб ба батл омадесем, бас кунен ин коротона, ин кор намешава, одаморо ягон чизи фоиданок биёрен. Бачаҳако мемонен мо худмон ягон кор кунем, ё ки шумо вақте ки худто намедонед чӣ мехоҳем, баъд мо ҳам хеле путаницада биғалтем. Илтимос, кадоме ки намедонад чӣ мехоҳа, илтимос комментар нанависам, кадоме ки медона ҳамон бинависа. Барои ки нитои хай агар ту медониси чӣ зурай ва чӣ мегзара, худ каналу мекади, худ мекади ин кора. Мода совет нате. Нашод опыт, бовар кунен, дар YouTube ман аз соли 2008 мешинам. Дар кор бошад доказатон мекунам. Аз соли 2008 ман фақат YouTube да мешинам ки YouTube худаш соли 2006 ё 5 пайдо шудагиай. Ана дим примери ҷадаия ки ма дар YouTube аз соли 2012 канал дорам ки ҳозирам канал ҳаст, видео мекардам ва аз соли 2012 блогерӣ мекардам, ма барандагӣ мекардам дар каналам, я барнома доштам пеш мебурдамаш ва ма инами қадар опыт дорам ва бо як хел рӯз мара совет метаҳни хелику иқайқа қар мекуна охи ҳар як пастию баландия дар YouTube дидагиему дидестем ки по фикрам биниш полностью бас мекуни YouTube дромаданам приложениешам удалит мекуни. Неки оля моро сабиб те бигирин хел кунем пароям просмотр, сабаби просмотрон ғалтидан айруи инаяй, мо медонем айруи чияй. Мо просто эксперимент гузарондесем ки куам кора бикунем, кадам бигирем одамо тамошош мекунан ё не. Неужели мо намедонем ки ягон каса ягон гап гӯй ё ки ягон каса бигири ҳарчи направид куни просмотр намегира. И опыта у соло мекардем. Хай сар мекунем, просто предисловия буд, сар мекунем ай комментҳо. Абубакр гуфта: ассалому алейкум бародар, барои чӣ дар барномае ки пешравии блогерони тоҷикро нишон медиҳед, як блогери нав ки номаш канали Таҷиков аст нишона медиҳед. И гап дар команда 221 суд дахл дорад. 221 суд Таҷикова чӣ ба намегирен? Сабаб дар чӣ ай? Ё ки блогерои хуҷанда чӣ ба намегирен? Чӣ ба хеле мекунен? Бигирен Таҷикова бигирен, боз бача бигирен ҳамун списке ки ҳар рӯз аслешва чӣ мекунен, абнавӣ чӣ кунен? Таҳуҷа аҷамстана дохил кунен, ҳамаи меёра дохил кунен охи. Мон бачаҳако ку шапошап кунан, бинен шумо ки результат метаванд то наметаванд то. Бикунен ин кора, хеле просто так нашинем. Ҳамун як список дорен штейн, ҳамун як списока и разад у разад, короче и критикава да 221 су. Сайфулло Шерзод, Марио коммента расом. Хай худо барои чӣ барномаҳои хатишон мисли гузарондагитона намепартоен дар канал мурдем маҷрат кардана. То яки мая рептиҷаи Шон ТВ медроем фақат. Фикр мекунам мо у чиай у козерни видеомунай мо оли хела видео дорем ки чтобы нуждаться намекунем ки ҳам видеора партоем. Вақте бинем ки максимально просмотр галдесай 3 видео дорем айшон, 3 видео. Ҳар сеша партоем худаш нормальни мегира. Оли пешаю ралик, пешаю навикай, фавикай, йогенай, элонай, видео бисёра оли. Бачако
ба и ҳамин моҳда точ нашонем сираш дад накунем инам қадар мегӯтон не моҳ шонем си агар бироя охирои моҳ яташ мебироя максимум ҳамин қашан мегӯтон братҷоном раҳмиддин зоиров шумо ҷангдозен репа пеш бурдан ман нафаҳмидам бародари гиромӣ репа пеш бурдан яъне байни реперо конкуренсия сазад кардан реперора ба ҳоли худшон мон реперо вообще ягон кор намекунанд бовар кун агар реперо медонистанд чӣ кор бикунанд инами вақте ки мо ҳеҷ кор намекардем просто страдат мекардем ки ҳеҷ кар намеразем ягон кор мекарданд ҳозир ай ответ доданшон ай ҳарчи гуфтаншон ай мо дар бораи ваё шумиха сазад кардан просмотрои ваёрам хестиянд ва ваёрам шумода интерес нишидестай бовар кунен ҷангдозӣ и пешравии репай ҷангдозӣ чӣ хеле мо мушқат ягон вақт ягон каса ҷанг медозем яъне словесни репер чи ай даҳан дора яъне даҳаниура ба даҳаниу ҷанг медозем оли нигаҳ кунен чӣ гап мешава просто ждат кунен аки хита биё 4-8 нагӣ барои ҳамун видеои ҷангдозию ту ҳаромию барои намиёд дурумади видеоро тамошо кардӣ агар не безор бидиайму хай не брат куля прикол гуфтай ё рӯшона сиёҳ мекунанд ягон сумпум намегзаронанд мегзаронем дина 20 каста богзарондем чӣ мегӯй брат мегзаронем кадоме ки регистратсия кардагиай я бори дига да ҳамун номро бинависен ки кай мегзаронен мо я бори дига абнавид кунем списка ба фикрм қабисионес максимум 60 ё 70 каси дига мегзаронемшон ягон проблема надора ҳамун қайм хурам тақоев даже кам хурам тағоев гуфта салом алейкум мегам просмотрои репортал зиёд шидиянд шумо якчи раҳмият наметен ба фикрам ҳозир барои ҳами просмотро зиёд шидиянд бовар кунем видеое кардем агар ҳамам набоша просмотро зиёд мешаванд яъне мо намехостем ки ҷанг бидозем намехостем байнда шумиха сазад кунем лек нафаҳмидан мора акбо сар кардем ин кор бора мо ин корро соли 2016 дар вайбери паблик чат мекардем да ёдорен паблик чат вайбер да буд ку рептиҷей яке ягон репер ягон гапи чапа менависа яке атака мешид инам хеле реп да интерес мешид ба пагаш дис шапак сар шид дар репафта ба мо менависем кимки да кимки дис зад кимки да кимки дис зад ва инами ҳамун чизае просто да ютуб мегзарем да хайрулло иноятов гуфта маъруфи шоқал чӣ ба саволои маро намехонӣ ман хондмиш брат маъруфи шоқалам хондаш так что брат значит комментарията овардай ман додай и дисайтда ту представи дори вақте ки ҳамун комментария тра гирифт мада овард значит трам шоқали брат акхид ки агар ки значит марио чизе мехостай ба ҳамин комментария гуфта ман уже хид кардмаш гап нест шухия яъне бисёри бачаҳако дар нафси мо мерасанд ва и айрӯи чи нестай ҳама вақт баланса держат кунем перебаршид накунем моро монанди шумоем ва и канал вақте ки ту дар ягон асаба мерасонад ку безорем айму каналам паналам афигет накунем намихаша мегум комментарияда бисёр ақорат накунем ки делтон мекунем бефоида минутонро расход накунем ва кадомет ки чӣ претензияи бениҳоя дорӣ о марҳамат ӯ қа гендали биё як гап қатидма хеле бишнонемит хеле конкретни зур боши биё хеле комментар наси удалит мекунем зур марҳамат мо зурораш да дорем шоқилораш да дорем то есть кадоме шоқилай мея ҳозир бо менависанд таким кинагӣ фикр мекунам достаточно уже басай хатона гендал нагиред любой хел хатон любой хел гап мезанем ва бо доказат мекунем ки ӯ короеро ки шумо мекунед мо даже фикраш намекунем ки он корро кунем вақте ки як чиза прибад ҳарчи гуфт шумои хелиен значит ҳамура дар хидиш дидестай ягон вақт то чизеро найда бошӣ дар бораи ҳамун чиз информатсия надорӣ значит трам ҳамун чиза дида чизе медонӣ дар ҳамун корро будагӣ ки гуфтеса хеле ям қадар гап буд саид қурбонов гуфта ҷонуна маро наметен мардак бурӣ ҷонон хонашон мерай брат ташкилича мехари ягон чиз мебарӣ
ва хостгорӣ ном дора у чиз баъд мумкин очаш рӯзӣ шава мо соҳибои ҷонон нестем мо шиносову ҷуроҳои ҷононим друзья маълумот тв гуфтае ҳамин комментария мара қабул кун ту худта уқа басавод мегирӣ комментое ки бачаҳо менависанд хатоги оша не брат ина уже хатоги трам чӣ кардам меги бо нуқта монда охир брат нуқта пробел барои че баъд ҷумлаи то ба охир нареза ту нуқта монда маълумот тв дебономуш охир нами комментову просмотротон 90%аш ғарибоанд 40%аш брат хато накард 40%аш 60%аш тоҷикистонай дар кор бошад статистика нишон метам 90% не 40%. ҳар кас дар ҳар хел ситуатсия случайно хатогӣ мешавад брат як бор хатог мешавад ду бор хатог мешавад ягон не хатогӣ наёфтасе ма хатогия ҳамун ҷонона илтимос гум чӣ та баша мақсад та буд накарда уже ҷонона айкор сир кани агар камтар мусалмон бошӣ бра на хид накардам то чӣ гуфтӣ то аз мара гуфтӣ ки хатогиёра чӣ накард баъд гуфтӣ ки ҷонона сир кард ман айдон чӣ гумтугрем брат олим чӣ гемемеи гуфта я лично хотел узнать твое мнение насчет нашего бойца Лоиха Раджабова сможете ли вы взять у него интервью заранее спасибо мо канал дорем Gold TJ вадауҷа як рӯзои наздик ҳам хеле барнома мешава ва насиб кардаша суҳбат бо Лоиқ Раҷабов мешава ва мебинин нашод лично мнение ма рости гап ма MMA да вообще ягон чӣ намедонам ва нашод Лоиқ Раҷабов ҳам информация надорам чӣ барно Қурбоназар Ходиров гуфта гумшай ҳами пешум руд даргур чихе шон гунаҳгор буд батл да ҳамара тариди ба худо шон гунаҳгор буд ба худо чихе мен ба худо гуфтам ман ба чайда дига гап нест шон гунаҳгор буд любой хел газат мекунам Дилшод Аҳмадов гуфта шон ҳама татид да батлам да репам ту вақте просмотрот замин дай номи шона истифодаем оз бо номи трам истифодаем барам брат деки ты из-за того, что просмотр намегири, барем номишона истифодаем барем. Онлайн андеша гуфтай чиз хоҳишай брат да видео гапа накаш бисёр факта бугу бигзар рости гап ганда гапа мекашӣ ҳамин чиз сабаб меша ман видеои тра след карда тамошо мекунам сар пар вайрон меша факт бугу бигзар чӣ хит кардӣ ба фикрам ду нуқта бас бошенаса як нуқта бас аст агар шуур аст варна чучароғ пеши кур аст 10 минут зиёд бас аст агар ютуб аст варна сумкор намекунад агар 10 минут кам бошад Фарҳод Боев гуфта салом алейкум бародар ягон батлмон шона қати нави братан да вообще ҳеч нафаҳмида то охири кинора мондӣ саргади гирифти охири шамонди шонақати навик батл монд невозможно шонақати навик батл мондан осонтарай шонақати барон батл мондан бовар кун шонақати навик мондан невозможно почти барои ки иш дабора иш бениҳоят бисёр чиз медона рас ҳҷҷ сҷ абдураҳмон фғ мирзо шумо мегӯед ман инстаграми вай даромадам чимчира скриншот кардам равониш кардам шарт нест ки одам мулло боша баъд барои нек одама даъват кунам муъмин бародари муъмина любой мусалмон ҳақ дорад даъват карданда яъне тавон дафъа касар чи гуфта ва даромада инстаграм кисаден ки соф чум чо паростагар я назар дора ки яъне любой алкаш метона худаш любой кор куна чтобы мо конкурент нашем моро даъват куна ки мо исбрем маънои гап тамия браҷон хел накохи яъне ҳам як намуди лицемерства хай мо намегем мо лицемер нестем барои ки способи зиндагӣ усули зиндагии мо ҳами
ба лицемерӣ омадагиай, лек ирам яке аз шохаҳои лицемериай. Меган ку хита нигоҳ кавал одаморо мегӯи хеле кунем. бо рӯз як анекдотон гуфтам ки ӯ рус бечора дидае ки бачаако шапония доранд. гуфтае хай ман мехоҳам мусулмон шам, яъне ӯ дунёмам гарантия бутам ки нормали ҷо мерам ва дар ҷам чӣ коре форам бикунам. ба ӯ гуфт яъне хеле хеле гуфтае ман мехоҳам ранги шумо бошам мусулмон, яъне любой чи шапония кунам ва бовам надежда дошта бошам ки беҳишт мерам. инай маънои гап инами буд, яъне лицемерство. вай мо нахостем ягон кас адресида ягон гап бигем ва ами анекдота ким ки гуфта буда ки ман муро просто пеш баровардем ки инами хеле бародаро илтимос дар дискоклуб омаден, шумо худтон уже ба мақсади дискоклуб дуромадантон бовар кунед аввал дига чизай. баъд дидем ки маъқултон нашида марад нагем ки бренд лучия намоз бихонем брат диҷая бигам хеле накунени хеле охи. ма бениҳоят ами чиза қар мекунам барое ки шумо медонем ки куҷо даен кадом канал даен ва шумо медонем ки мо ай кӯдаки ба ҳамин роҳ омадагием, мо ҳамин кор борда калон шидагием. худут додарҷон ҳозир так табковим омӯзиш тв ба хиёл мекунам маъруф аймирӯзи борад мавзӯъҳои динӣ, мавзӯъҳои ахлоқӣ, мавзӯе ки нисбати давлат ягон саволае абсолютно аҳамият нате ва удалӣ чункай видео иҷа репорталай ҳамаи гапҳо бояд дар бораи реп бошад ё ки дар бораи реперо. мавзӯи динӣ ахлоқӣ барин каналҳои Диловар Сафаров да бикунен, барин дигар каналҳо иҷада надорем ки блоктон мекунем. Аҷамстан аҷамстан да кунем. омӯзиш тв гуфтае ки дар ютуби тоҷикӣ канали илмӣ, яъне канал оид ба маводҳои дарсӣ мавзӯи дар пеш мерафта боша ё ки не бародар, барое ки Файзуллоҷон Сафаров як канал кардагиай уму қадар ҳаракат мекуна, уму қадар меҳнат мекуна, 300 просмотр зиёд намегира. Не ки ҳозир аму устода ма савол додагим ки ҳозир биги ягон каса ғайбат ки нигаҳ ки чиқи просмотр мегира. Не ки аз сабабе ки вай устодаи ба вай намезеба ин кор барам намекуна. Не ки ма гарантия додам метавонам ки ҳозир аму бихеза ягон каса ғайбат куна я намуд просмотр мегира ва ин маъноеро дорад ки мора критиковать накунем. Хитон бидонем просмотра мо зиёд намекунем. Ки просмотра зиёд мекуна? Ай унам во хафа пиша брат. Ман як сол мешавад оид ба ин масъала видео мекунам, аммо результат нест. Мавле нахонда чимчи хай брат ҳозир гуфтам ку як даромади канала медидед, як даромада канала медидед, агар хатогӣ дошта бошад мегуфтед бародар хатогиит илмай. Аммо илм худаш хатогиай барои ютуб, барое ки аудиторияе ки ютуб дай на ба илм завқ дора, на ба ичи. Не ки бо совет метан моро насиҳат мекунанд ки бирин ягон бихонин ягон чи. бародаро хай бигем кадом илм даин шумо ки амро бихонем. Лек хиёл мекунам агар ки бихоҳем ки каналтон пеш рава, ҳамун илме ки мехоҳем пешкаш кунем амро ба ғайбат пешкаш кунем. ҳамун теориётуна ягон кас аввал ғайбат кунем, ба ҳамун теориё пример бибем бигем чӣ хеле ки Ньютон гуфтааст агар дар таги дарахт бишинӣ дар тори сарат сев зад ин қувваи ҷозибаай. барои ҳамун бародарҷон наши дар сарат ягон проблемаро притигад наки ки вай дар сарат мезанам ва худда проблема мешава. Итам хеле гап мегӯй одамо уже хид мекунанд ки қувваи ҷозибаро Ньютон бировардай ва яъне қувваи ҷозибаай чи ядрои заминай ва чизе ки дар наздики ядрои заминай замин ба ӯ хича мекаша. Нем қадар гап ё ки простой пример биё бугӯ агар ки ту дар ин амиҷа мебудӣ ядрои заминае буд пад мепарди мерафтӣ барои ҳамун ҷон бугӯ ки замин ядро дора. уже одамо хид мекунанд ки значит агар ядрои замин набоша мо ранги магнитчаем, агар ки вай набоша мо дар космос мепардем мерафтем мемурдем ва ядрои замин мо магнитора дар худаш қабидагиай гайра қувваи ҷозиба мегӯянд 9-18 чиш при кашишаш фаҳмидӣ бародар. ғайбат қатӣ метавонӣ илма пеш барӣ. Аминов Мустафо единственный мухлиси репортал будай ва единственный меҳнатҳои моро интересоваться мекардай ва мо аймирӯзи борад
да ҳамаи барномаҳои Rap Newsмон ва Rap Analyticамон да охираш монтажёра меяд ба инобат бигӣ раҳмат ба Аминов Мустафо менависем ва ба дигаро дарс бишава ки меҳнатҳои мо бефоида нест ва гӯш кунем чӣ гуфтае барои чӣ қадар гапае ҳамун барномаи Rap News қати Rap Analytica тез бирорен гап нест брат 100% мо уже медонем ки як аз заинтересни будай ва ин барномаҳоро тез мебирорем ва да ҳама ин барномаҳое ки ту тамошошон мекунӣ да охириш номи тура менависем ва раҳматат мегӯем ки тамошо карди видеомона мешава брат ин ҳами қадар мо вақте ки шумо моро тисинид мекунен мо двайнои шуморо тисинид мекунем Маҷнун Ҳусейнзода гуфтай дорих до столот пастай ё калтаи партат чини гардандай қадам пастай брат як 68 истолқидаш як 20 чандай бароим да пеш нехелим бо креслам вайрон шуда аторш мешини қист поён мешава наги рост гуфти брат партам чини гардан май река море гуфтай реп гуфта ман ҳади мардум диктан ненавистестан ки туғри бинависанд но мардума даами реп даами ҷа исправит накунем дига дакаҷо исправит кунем братан биё хайра як чӣ кунем реп гуфта матута респект ки репа правил нависти бароям гапат надорам мужик мардум ӯ дора мардум диктант нанавистестиян нанависта истодаанд дута калима ятакадай ки верглай ба ки туғри калимаи тоҷикӣ нест туғри калимаи тоҷикӣ нест калимое ки бисёр ғ доранд ё калимаҳои туркиян ё калимаҳои арабӣ ҳам туркия охи забони узбакӣ як забонҳои туркия ҷоя шудагиай ё калимаҳои арабиян калимаҳои мо бисёр ҳарфҳои ҷ доранд барои ҳаму эҳтиёт кунед ҷеву ҳе ҳамин ҷеву ҳерамо бисёр истифода барем ҷақал барои ҳаму туғри калимаи мо нест дуруст ман туғри мегӯям ба тушки чӣ ба туғри таҷвидиё гуфтае акай дорихдо илтимос ҳамин дараки Стёп Арабиёв илтимос не хеле мужикоқ мефурад комментараш ҷавоб ди ва дига инам хеле тему гап мезананд ку ин ҳамин мужикора комментарошон қабул кунен дараки Стёпара мо як проекти бениҳоят зур карданем интизори фармонем як фармон бироя насиб карда боша удивитон мерем хӯруғ ҳа бача бо чанд қедур боша кун просмотр зиёд мегира бовар ка Muslim Channel гуфтай Johnny English сера перевод намекунен беҳад зур мешид агар мекарден ина мужик в темуай баъд як чиз дига нейтрал Фарид Deadpool дора перевод карда буд ҳамуро ай каҷо биёвем тамошо кунен ай topvideo.tj ай mix.tj ва ай сайти rap.tj категорияи кино бидурен дар онҷо аст ит султан гуфтай мирш камдам ҳамин ҷара як бори дига ба гап приколни буд яъне як бори гуфта будем приколиш у чӣ хеле буд приколи мешад дига хеле бад несак буд шкамдам кимштари буд ғарми буд хай метонам гап зада и камтарак нито в общем аму чӣ хеле нависак буд муҳаммад бамаш камдам алай хеле буд таҷик медиа гуфтай акай дорихдо и батлери солтон каҷо шид контракт ба сен қадиш киштеш батлери сола мо мисара хам кардем капитаи чира нафамидесем бояд мо мужик да январ феврал март 4000 сомон уже бояд битем бароям дальше хаб кунем улику то сумра кад я бор дид ки мо исуса чикаем хай туғри я бор занг зад ма гуфтам ки хай проблемаам хеле гуфт хай давай ҷамшед қурбонов акай гуфтам майдакида чанд сола будӣ кадомашда 3 солагимда 5 солагимда ё 7 солагимда то 18 солагимда майдак будам то 18 ра
қонун марафтае то 18 сола одам кӯдак ҳисобае. TNL Pro гуфтае шон ҳамара ба сари чилики 11-ҳам топ дод. Одамо 20 чилик доран 11-ҳамаш хай мумкин чилики пошқати мумкин 21-ам чилик мегуфти мефаҳмидем не ки 11-ҳамаш да. Золотые слова гуфтае ака ту гуфти Стёпара хабаргирӣ мерам не ки нарафти ку хорух жбурдиам насиб ка боша хорух мерем. Мустафо реально хорух жбурдан. Мустафо Наимов матра одами хуб мегуфтум та маълимаи забон шидае. Маълимаи забон одами хуб нестанд. Ва фикр майдагида як чиза дагият маълимаи забонот. Бо ту издеваться мекунӣ. Марио ҷура фаҳмондаш? Кӯя фаҳмонд? Чё это меня? Азиз гуфта ака дегдо намиаму репероира номбар кун ки да репи тоҷик шумиха дроварда просмотрои репа ранги пештара када метонанд. Марио Марио мем қадар гуфта метонам. Давлатали Олимҷон ҳакам мегум қарибида ягон батл шудани астае ҳаракат каданем я батлоям хеле адени крутой ташкил кунем ба мисли батли Карлеон Рейкл Фави кида визов пафта буд Фави Рейкл Фави Рейкл унам хеле батло шавада Карлеон Рейкл Яги Рейкл Марио Рейкл Рейкл вечора падударда шашбаяк шекинем азиз тегавнес акай дорихдо ма мухлиси акай баронум ма то ҳами вақта фикр мекардам хида душмани хезе авлоди респект ака хида чӣ хе ту фикр мегаи ма душмани хезе авлодум ма мара хиёл мекардам ма шағоли хезе авлодум ту хел фикр респект брат ту правильный фикр мекардай единственный правильный фикр Jora official гуфтай салом рептиҷей марио ҳами саволи мара ба мон доди худо бихона салом доди худо ту медони барои чӣ рӯз то рӯз ғафл шудестӣ медонам брат ҳамун чизое ки бига мехӯра барои ҳамун чизои бига мехӯри ҳамун ӯ чизое ки биг меёра ҳамаша қайтарма кардагиай барои чӣ номи видео BIG личинегирӣ рафт не ки ягон просмотр намегирам не ишта одамо даже намедроянд боша мазан гисар таҷикистон гуфта шайх я савол дорум брат репсарои репа намесароянд як бор ман соли 2015 дар пеши мастер лабас гуфтам репсароён хеле гарм кард гуфт репа намесароянд репа мехонанд реперон бугу мешава реперони машҳур айни ҳол кист брат неву брат мягкий знак надора брат намеша ки шумо брат гирифтан мешава гуфти нос баъд брат мешава теде бисёртар хиёл мекна брата вот намешава ки шумо ҳамин мешидагиёш қатӣ кор кунед мо тоҷико як гап дорем ки қасоб зиёд шава мол ҳаром мешавад ушахи угадать кун дайҷаш брат наиста что делать угадать что делать угадать ҳамин чизе ки что делать да ҷавоб мешава мягкий знак мея хид накардам яъне мо говем реперо қасобанд ё ки мо қасобем реперо гов охи намешава реперои мешидагиш канали хиша дора корбор мо реперои бачакое ки канал надора ҳамво қад кор мекунем оз реперои мешидаги қад кор кунем магарам чи сума мегирем реперои мешидаги дабитем ки што биан даҷа видео кунам не намешава идея намеша нафури чӣ хеле спонсор шава идея саломи гарми ҷӯшон коргарони рептиҷей салом бародар зинда бошӣ любой хе видео парто тамошо мекунем
чӣ байра қабул кардӣ? Миннатдорам брат, раҳмати калон ва охирон комментарий дай бароям мирамондай бениҳоят айту миннатдорам ва бародарое ки ҳоз ма боварӣ дорам ки дар поён шабаб мешавам мо уро удалид мекунем бароям хитона вақтона сарф накунем ва диюм ки илтимос бародаро мора бифаҳмед не мора қабул кунем чӣ хелие ҳастем илтимос ай мо лицемер сазад накунем мо и так худмон лицемерем яъне дар пеши камера одами хуб худмона нишон натем в реальности чӣ хеле ҳастем ҳамхелӣ нишон битем бисёр блогерора ҳамхелӣ кардаген яйби шумо ай баъд вақте ки ягон рӯз мекафан баъд айво нола мекунем ки ваёи хелиян ваё хелиян ҳамвора иҷозат битен истин лицои худшона нишон битан ку ваё чӣ коре бикунан накунан айво хафа намешен дига илтимос намонен ки мо одаме ки шумо мехоҳем ҳамун нестем ҳамхелӣ бишем ба қалбакӣ мо ненаму чӣ хеле ки мора зиндагӣ чӣ хелие кадай ҳамхелӣ рафтан бигирем барое ки ҳеҷ коре ҳози мора заставе дорем кадестем яма дар пеши камера бовар ки ҳамин камера мурд бо дали шумо гапу чапмона кадан мегирем илтимос аз шумо хоҳиш мекунем ки накунен ин кора барое ки ман уже қувва надорам хеле када бестам одам монда мешава одамизод баъд ҳар хел гапҳое ки мисол муҷад мужик гуфт ки еврей и миллат нест еврей и динай ном хеле гапҳоро мешнавӣ чихе наметон чихе бо мегӯи ништяка ту зур буда чихе мегӯи гапа мекафинам хеле бароям мо илтимос як гапа аввал гугл баъд гуфтор аввал як гугл як проверка кунен еврей бинависен аму чӣ нависагиай